20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯчаи фотеҳ ниёзии ноҳияи исмоили сомонии пойтахт бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ки бо тарҳу шакли муосир дар маркази пойтахт бо ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қомат афрохт аз зумраи иншооти ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон буда дорои имконоти фаррохи фаъолият барои тамоми кормандони дастгоҳи марказӣ ва сохторҳои зертобаи вазорати молияи мамлакат аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои фароҳам овардашуда дар бинои нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави вазорати молияро тӯҳфаи арзишманди роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон ба ҳайати кормандон дар арафаи ҷашни муҳиму муқаддаси 30-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуданд. фармоишгари иншоот дирексияи сохтумони иншоотҳои ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон буда бино дар асоси лоиҳаи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилтсанёсп қомат афрохт. барои анҷоми тадбирҳои сохтумонӣ дар ин иншооти муҳташам мутахассисони даҳҳо ширкатҳои ватанӣ ҷалб гардиданд. бино аз 11 ошиёна, 2 даромадгоҳи асосӣ ва 7 даромадгоҳи ёридиҳанда иборат аст. дар таҳхонаи бинои нави вазорати молия таваққуфгоҳ барои автомашинаҳо, ҳуҷраҳои техникии системаҳои гармидиҳӣ, ҳавотозакунӣ, барқи камшиддат ва таҷҳизоти қуввагӣ, ҳуҷраи тақсимоти оби нӯшокӣ бо пойгоҳи автоматӣ ва ҳуҷраи мудофиаи гражданӣ ҷойгир карда шудааст. дар бино ошхона барои 120 ҷой, ҳуҷраву утоқҳои кории раёсатҳо, қабули шаҳрвандон, нуқтаи тиббӣ, толори компютерӣ, толорҳои маҷлис, раёсати молияи шаҳри душанбе ва кормандони дигар ташкилоту корхонаҳои зертобаи вазорати молия ки то имрӯз макони мувофиқи фаъолият ва шароити мусоиди кор надоштанд ҷойгир карда шудааст. толори муҳташаму барҳавои маҷлисгоҳ барои 300 ҷойи нишаст, толори машқ, қаҳвахона ва боғи зимистона аз имкониятҳои дигари бинои нави вазорати молия мебошад ки ҳамагӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шудаанд. зикр гардид ки татбиқи муваффақонаи сиёсати молиявӣ давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор оварда дар рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими миллӣ нақши назаррас мегузорад. айни ҳол новобаста аз шароити мураккаби иқтисодиёти ҷаҳон ва таъсири манфии омилҳои берунӣ ба иқтисодиёти мамлакат, мақомоти молияи кишвар фаъолияти худро баҳри таъмини дастрасии молиявӣ ба соҳаҳои мухталифи иқтисодиёт идома медиҳанд. пешвои миллат зимни ошноӣ бо шароитҳои иншооти тозабунёд ба корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода аз кормандони вазорати молия даъват ба амал оварданд ки бо дасту дили пок вазифаҳои хизматии худро анҷом дода дар татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва таъмини зиндагии шоистаи сокинони мамлакат ҳиссагузорӣ кунанд. кормандони мақомоти молия низ дар навбати худ нисбат ба таваҷҷуҳу ғамхориҳои пайвастаи сарвари давлати тоҷикистон бобати тақвияти низоми молиявии кишвар ва ба истифода додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ки яке аз зеботарин иншоотҳо дар маркази ҷумҳурист, арзи сипосу миннатдории хешро ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон расониданд. тавре ҳамагон хуб медонем, мақом, масъулият ва саҳми вазорати молия дар низоми дилхоҳ давлатдорӣ чун дигар ниҳодҳои давлатӣ хело арзишманд ва бозгӯикунандаи ниёзҳои ояндасози ҷомеа мебошад. ва имрӯз дар остонаи истиқбол аз таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатиамон бо ибтикор ва раҳнамоии бевоситаи бунёдгузори тоҷикистони навин, пешвои муаззами миллатамон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд ва мавриди истифода қарор додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон собитгари воқеияти мавҷуда мебошад. агар ба воқеияти рушди бемайлони даврони соҳибистиқлолии кишвар нигарем, дар масири кӯтоҳи таърих бо заҳмату талошҳои бесобиқаи пешвои муаззами миллат заминаҳои устувори инкишофи институтҳои давлатдории навинамон гузошта шудаанд ва тӯҳфаи имрӯзаи ҷаноби олӣ
ба молиячиёни мамлакат аз шумули онҳост. бароям воқеан мояи ифтихор ва сарманшаи масъулиятҳо мебошад, ки дар ин даргоҳи муқаддас иҷрои рисолати хизматиро дар радифи дигар ҷавонони соҳибтаҷриба ба зимма дорам. ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо ҷавонон чун ҳамеша бо ироатмандӣ, қарз ва номуси шаҳрвандии худ медонем, ки бо дасту дили пок тамоми нерӯю ҳастиамонро баҳри поквиҷдона иҷро намудани ҳуқуқу ӯҳдадориҳои хизматӣ ва татбиқи сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат, ки барои суботу некуаҳолии ҷомеа нигаронида шудаанд, раҳнамун созем. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави вазорати молия мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ифтитоҳи бинои мазкур яке аз иқдомҳои шоиста ва беназири пешвои муаззами миллат мебошад, ки дар арафаи ҷашни муқаддаси миллӣ 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои кормандони соҳаи молия ҳамчун падидаи хушоянд ва хотирмон боқӣ мемонад. дар бинои нави замонавӣ муосиртарин шароит барои кору фаъолияти кормандон муҳайё гардида, утоқҳои корӣ бо таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. мусаллам аст, ки бо ибтикори пешвои муаззами миллат соҳаи молияи кишвар ба дастовардҳои назаррас ноил гарда, ҳамчун сутуни боэътимоди давлат дар таъмини рушди иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва амалӣ кардани ҳадафҳои стратегии кишвар нақши калидӣ дорад. маҳз дар заминаи сиёсати хиратмандона ва дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи истиқлолият танҳо дар самти таҳкими сиёсати молия ва андози буҷет як қатор тағйиротҳо ворид карда шуда, аз ҷумла 2 маротиба стратегияи идоракунии молияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи молияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 3 маротиба кодекси андоз дар таҳрири нав таҳия ва қабул гардид, ки ба танзими идоракунии молияи давлатӣ, таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ, бахусус ғанӣ гардони даромади буҷети давлатӣ заминагузор мебошад. ин аст, ки дар 30 соли истиқлолият қисми ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ 4,5 ва қисми хароҷоти он бошад 5,6 ҳазор маротиба афзоиш ёфтааст. агар дар соли 1991 ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ 6,1 миллион сомониро ташкил дода бошад, пас он дар соли 2021 ба 27,6 миллиард сомонӣ баробар гардид. қисми хароҷоти он бошад аз 5 миллион сомонӣ ба 28,1 миллиард сомонӣ баробар гардид. миннатдории самимии худро ба пешвои муаззами миллат барои муҳайё кардани шароити муосири корӣ баён менамояд. ҳамзамон қайд менамоям, ки ба истифода додани бинои нави вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзишманди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат барои ҳар як корманди мақомоти молия мебошад. маҳз бо татбиқи сиёсати ҳадафмандонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар барои татбиқи низоми идоракунии молияи давлатӣ як қатор ислоҳотҳо гузаронида шуд, ки инам бошад барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардуми мамлакат мусоидат менамояд. пеш аз ҳама мехостам ба роҳбарияти олии кишвар, алахусус ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, пешвои муаззами миллати мо миннатдории самимӣ баён намоям, ки имрӯз барои мо ҷавонон ва кормандони соҳаи молия чун як шароит барои фаъолият фароҳам овардаанд. дар баробар ин ҳамчун намояндаи воҳиди сохтории ҷалби сармоягузории давлатии вазорати молия қайд карданем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ташкилотҳои байналмилалӣ имконият фароҳам овард, ки дар давраи истиқлолият барои соҳаи иқтисоди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон сармоягузории давлатӣ ҷалб намояд. рушди низоми молияи кишвар ва ҳамкориҳо бо шарикони рушд барои ҷалби сармоягузориҳо ин яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, раванди мазкур бевосита дар назорати доимии роҳбарияти олии кишвар қарор дорад. бояд қайд намуд, ки дар давраи соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон
ба ҷумҳурӣ муяссар гардид ки бо як қатор шарикони рушд ҳамкориҳои судманд ва самарабахш ба роҳ монда дар ҳамкорӣ бо ин ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ бо назардошти манфиатҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор навоварию ислоҳот ҷорӣ намояд.